بیمارخانه راه آهن در رنگین کردن اونجا یکتا ایوانوف گفتگی رنگینولوگ بود و گفت رنگینی من دیدو сразу اونجا در описание میتیان کو همو نوشته جاتش ده уже алакай гуфтанд ки бемории сил гирифтори рав мачитонда хоб рав. Субҳиддин 12 сол қабл баъди туяш фаҳмид ки гирифтори сил шудааст. Тангдастӣ монеъи идомаи табобат шуд. ӯ дубора ба Русия ба муҳоҷирати корӣ рафт. Зиндагӣ дар макони сард ва бидуни шароит боиси авҷ гирифтани беморияш шуд. ба ватан баргашт. дар Тоҷикистон ба мушкили дигаре рӯбарӯ шуд. дастгоҳҳои зарурӣ барои ташхиси дараҷаи бемории вай дар Тоҷикистон вуҷуд надошт ва ҳам дастрасӣ ба доруҳо маҳдуд буд. 2.5 сол дар Мачитон ба сабаби ҳамин хор рафтум ки доруш набуд, аммо Мачитонда вай дори зараррасон гуфта ҷомеада мана изолироват кардан, маҳкам кардан ай ҷомеа, ҳамунҷа ман дору интизорӣ кашидам. Хайр аллакай 6 рафтезда буд. дар давоми интизорӣ кашидагим шиши чап тамоман рафт, нест шуд. Яъне шиши чап ҷои сафед шудагӣ шиши чап нест. Шиши рост хай худо ба шукр ҳамин қати ҳозир як чанд фоизе мондагӣ боша ҳамин қати нафас кашида ҳаёт ба сар бурда истодаем. дар шароити кушод зиндагӣ кардани вай ба атрофиён хатари ҷиддӣ доштааст. табибон баъди ташхиси ӯ дар дастгоҳҳои ҷадид ки дар маркази бемориҳои сил пайдо шуд ба чунин натиҷа расиданд. ӯро дар муҳлати табобат дар инзиво қарор доданд. дар давоме ки 2 солу 5 моҳ дар беморхонаи Мачитон бистарӣ гашта хоб будам ман, ҳамсарам меомад мерафт, оқибат гуфт ба фикри ман соз намешӣ, гуфту ака биё ман зиндагима бинуму. ҳамин кати биромад рафт. 2 та фарзандча монд, 2 та духтарча ҳозир дар интернати рақами 4 тарафи авул. духтарчао дар интернат, ҳамсарам шавҳар кард, биромад рафт. аз гурӯҳҳои осибпазир муҳоҷирони меҳнатӣ ба шумор мераванд ки Субҳиддин ба ин гурӯҳ марбут аст. мутахассисони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон дар ҷараёни таҳқиқу ташхиси сеҳатии бештар аз 400 000 муҳоҷири корӣ ва хонаводаи онҳо, дар миёни онҳо тақрибан 10 000 нафарро пайдо карданд ки нишонаҳои бемории селро доранд. дар ин миён 1.5 000 нафари онҳо ба табобати фаврӣ эҳтиёҷ доштанд. Несмотря на то, что даже мы делаем очень большие усилия, то есть вот много организаций привозят лекарства. Новобаста аз он ки мо корҳои зиёде мекунем, аз ҷумла созмонҳои ҷаҳонӣ доруҳои заруриро дастрас мекунанд ки ҳамаи онҳо амалан ройгонанд, вале беморон бояд хонаводаҳои худро хуронанду пӯшонанд. мушкиле ки онҳоро маҷбур мекунад табобати нопурра гирифта ба Русия раванд. И уезжают в Россию, потому что они должны зарабатывать деньги. бар асоси омори маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сел дар соли 2015 аз миёни ҳар 100 000 сокини Тоҷикистон 60 нафари онҳо ба сел мубтало мешаванд ва бисёре аз онҳо бемории сели муқовим бо доруҳои маъмулист. ман инро ба таври пурра, яъне ки ба дилпурӣ ба шумо гуфтам метавонам ки бемории сил дар айни ҳол дар як сатҳ қарор дорад ва чӣ хеле ки қайд кардам фоизи каму беши ҳам бошад рӯ ба пастӣ ниҳода истодааст ва ин айни ҳол ташвишовар нест. ҳоло дар давоми 2 соат бо истифода аз дастгоҳҳои ҷадиди ҷин эксперт дараҷаи бемории пурра муайян мешавад ва вобаста ба он ба беморон дору тавсия мешавад. айни ҳол 255 бемор дар марказ табобат ва бистарӣ карда гирифта истодаанд ва аз ройгон ва аз ҳамаи намуди дорувориҳое ки барои табобати бемории сил лозим ҳастанд таъмин мебошанд. Субҳиддин 43 сол дорад. ӯ умед дорад ки рӯзе сеҳат меёбаду зиндагии бидуни маризии силро оғоз мекунад. бо кӯдакони худ ки ҳоло дар ятимхона ҳастанд якҷоя ба зиндагии худ идома медиҳанд.